вируси COVID-19 пас аз чанд моҳи паҳн шудан дар нуқоти гуногуни ҷаҳон ниҳоятан вориди тоҷикистон низ шуд. пас аз корҳои фаҳмондадеҳӣ аз тариқи радио ва телевизионҳои кишвар ва тавсияи табибҳо дар маҳалҳо, хушбахтона сокинони тоҷикистон чораҳои пешгирӣ аз ин вирусро риоят мекунанд ва дар кӯчаву хиёбонҳо мардум ниқоб пӯшида фосиларо риоят мекунанд ва бидуни зарурат ба берун намебароянд. то ҷое маълум аст беҳтарин роҳи мубориза бо ҳар гуна вирус ин тақвият кардани иммунитет мебошад ва яке аз роҳҳои муассираш машғул шудан ба варзиш дониста мешавад. зеро ба гуфтаи мутахассисони соҳа ки умри худро дар соҳаи тиб ва варзиш сарф намуданд, бидуни шак афроди ба варзиш машғул буда аз иммунитети боло бархурдоранд. ҳамчун духтури варзишгар хоҳиш мекунем ки ҳама ба варзиш барои иммунитети организм бароштан ба варзиш машғул шаванд ва варзиш ин як чизе аст ки одамро солим нигоҳ медорад ва иммунитети баданро баланд мекунад. барои ҳамин мо мехоҳем ки ҳамаи варзишгарон, на ин ки варзишгарон, ҳамаи шаҳрвандон ба варзиш машғул шаванд. ман ҳамчун духтур ҳам бо варзишгарон кор мекунам, ҳам дар касалхона бо касалҳо. ман дар ҳамин таҷрибаи корӣ дидаастам ки вақте ки варзишгар футболбоз ба касалии зуком гирифтор мешавад, ӯ дар байни 1-2 то 3 рӯз аз ин касалӣ мебарояд ва ҳастанд касалиҳое ки дар касалхона ки ба касалии зуком гирифтор мешаванд, онҳо дар давоми 7 рӯз то 10 рӯз ба ин касалӣ дучор ҳастанд. ин фарқият барои чи аст? барои он ҳаст ки варзишгар иммунитети баланд дорад аз ҳисоби варзиш. аммо бархе мардум аз таҳлукаи бемаврид саросемавор ба дорухонаҳо рафта ҳар гуна доруҳоро барои афзоиши иммунитет ва ё наҷот аз COVID-19 харидорӣ мекунанд ки дар асл роҳи наҷот намебошад. воқеан аз мантиқ берун аст ки ҳар фард худаш бидуни тавсияи табибон дору таъин кунад ва онро масраф намояд ва дар кишварҳои хориҷӣ низ чунин мавридҳо ба сабт расиданд ки оқибати хуб надоштанд. дар кишвари мо ҳам коршиносони соҳа қотиона муқобили истифодаи дору бидуни тавсияи табиб ҳастанд ва далелҳои овардаашон воқеан ҳам қобили эътимод аст. мо ба воситаи интернетҳо мебинем ё ки мешунавем ки бисёри одамо бе тавсияи духтурон мутахассисон ба дорухонаҳо рафта аз пеши худ ҳар хел доруҳоро харида истифода мебарданд ки ин тамоман номумкин аст. вақте ки инсон сиҳат ҳаст, ӯ ҳеҷ вақт ба муҳтоҷи дору набояд бошад. барои ҳамин вақте ки дар инсон ягон касалӣ пайдо шуд, ӯ ҳатман аввалин шуда ба духтур муроҷиат кунад, ба мутахассис муроҷиат кунад ва баъди тавсияи духтури мутахассис баъд ба дорухона рафта ба ҳар хел доруҳои тавсия намудаи ҳамон духтурро гирад. дар воқеъ мардум бо даст нигаҳ доштан аз хариди бемавриди доруҳо ки хароҷоти беҳудаи буҷаи хонавода аст, беҳтар аст ба варзиш ва тарзи ҳаёти солим рӯ оваранд ки ройгон асту фоидааш тасдиқ шуда ва барои чунин рӯзҳо беҳтарин иқдом дониста мешаванд. албатта на ҳамаи сокинон ба чунин хариди бемавриди доруҳо даст мезананд ва бархе аз сокинон ҳам сабабҳои хариди бемавриди доруҳоро овозаҳои бардуруғ ва таҳлукаи бемаврид медонанд. овоза мегӯянд ки хатарноктарин шакли иттилоърасонӣ аст ва таҳлука хатарноктарин шакли муносибат аст. дар ҳақиқат чанд рӯзи охир мушоҳида мешавад ки бисёри мардум шояд аз ногоҳӣ ё шояд аз ваҳму воҳимаву таҳлукаи ҷон бештар он маводи доруворӣ харидорӣ мекунанд ва бе тавсияи табибон истеъмол мекунанд ки онҳоро дорувориҳои зидди вирусӣ мегӯянд. зидди вирусӣ ё ки он намуд дорувориҳое ки барои муқовимати инсон ё баланд бардоштани иммунитети инсон мусоидат мекунанд. дар ҳақиқат худи табибон ҳам мегӯянд ки агар ин намуд дорувориҳо бе тавсияи табиб истифода шавад, он ба ҳеҷ ваҷ боиси беҳдошти рӯҳӣ, равонӣ ё ҷисмии инсон намегардад. шояд ки ба як узви инсон манфиат дошта бошад, аммо ба узви дигари инсон зиён оварад. аз ҳамин хотир худи табибон ҳам тавсия мекунанд ки агар мақсади мардум баланд бардоштани қобилияти дифоии бадан, баланд бардоштани ҳисси муқовимати организми инсон нисбати бемориҳо бошад,
خصوصا بیماری‌های سرایتی بهتر است که در فکری بهداشت جسمانی باشند. بهداشت جسمانی یا تنومندی بلند برداشتن قابلیت مقاومت بدن چگونه به دست می‌آید؟ قبل از همه توسط پیشبردی طرز حیات سالم. طرز حیات سالم از چند مجموع سمت‌ها عبارت است. از جمله سمتی مثلا استعمال غذای سالم و غیره. اینه که یکی از راه‌های از همه مفیدترین پیشبرد طرز حیات سالم که در تمام کشورهای دنیا ترغیب می‌شود، این دوست داشتن ورزش، مشغول شدن به تربیت جسمانی و آبوتای بدن. واقعا هم ورزش در چنین روزهای دشوار میتواند بسیار مشکل کشا باشد، زیرا هر نفر چی در محیط خانه و چی در محیط بیرون امکان مشغول شدن به آن را دارد و خرد و بزرگ میتوانند با مشق‌های پگاه روزی و نرمش و ورزش در طول روز حالت جسمانی و روحی خود را بهتر نمایند تا از تهلکه و عملهای بیمورد دور شوند، زیرا ورزش هم بدن سالم را و هم عقل سالم را در پی خواهد داشت. در هر صورت به طور فراگیر و در تمام قشرهای جامعه رو آوردن به ورزش و تربیت جسمانی میتواند برای رهایی از ویروس کووید 19 زمینه مساعد فراهم آورد و برای از بین بردن این مهمانی ناخوانده در تاجیکستانی عزیز نقش مهم داشته باشد.